барои Лайло Маҳмадҷонова сайругашт дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе хеле хушоянд аст. ӯ ҳарчанд дар ноҳияи Варзоб иқомат мекунад, вале зуд сайругашт дар боғҳои фарҳанги фароғатӣ ва хиёбону кӯчаҳои Душанберо интихоб мекунад. тавре Лайло гуфт барои аз як макон ба макони дигари пойтахт сафар кардан мушкиле надорад, чун нақлиёти истифодаи умуми пойтахт хизматрасонии сатҳи баландро доро мебошанд. барои бисёриҳо савор шудан ба автобус чанд сония мебошад, аммо барои нафаре ки аробачаи маъюбӣ дорад, ҳамин чанд сония метавонад маънои дигар дошта бошад. маънои эҳтиром, дастгирӣ ва маънои он ки ӯ дар ин шаҳр танҳо нест. ин ҷо сухан танҳо дар бораи нақлиёт намеравад. сухан дар бораи муносибат ба инсон меравад. зеро хизматрасонии босифат аз лаҳзае оғоз мешавад ки мо дарк мекунем. дуруни шаҳр байнаи хеле автобусҳо ҳастанд ки пандус доранд ва боз ҳам чизи муҳимтараш он аст ки ҷои одами дорои маъюбият дошта бо аробачаи маъюбӣ ки бо дар ин ҷо ҳамаи нишонаҳош нависта нишон дода шудааст ки ҳамаи одамон инра дида мефаҳманд. Инҷа на фақат барои одамони дорои маъюбият дошта, балки барои занҳое ки тифлҳои хурд доранд ва онҳо ҳам аробаи тифлона истифода мебаранд. масъалаи ҳифзи иҷтимоии шахсони дорои имконияти маҳдуд яке аз самтҳои муҳим ва афзалиятноки сиёсати давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, пайваста барои дастгирии ин табақаи осебпазири аҳолӣ тадбирҳои судманд андешида мешавад. автобусу троллейбусҳои нави воридгардидаи хатсайрҳои пойтахт ҳам имкониятҳои махсусро доро мебошанд, ки барои шахсони имконияти маҳдуд дошта шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. аз ҳисоби маблағҳои бюҷети мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии шаҳри Душанбе шумораи зиёди автобус, троллейбус ва инчунин электробусҳои нав муосир харидорӣ гардида ва қисми зиёди он дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акя Авесто Автомат Индастри, яъне ширкати ватанӣ банду баст ва истеҳсол гарданд, ки дар шабакаи хатсайрҳои шаҳри Душанбе ҳама воситаҳои нақлиёте ки имрӯз хизматрасонӣ мекунанд наву замонавӣ ва дорои олитарин шароит барои ҳама гуна мусофирон аз қабили мусофирони имконияташон маҳдуд дар дохили воситаҳои нақлиёт ҷои махсус барои маъюбон муайян карда шудааст. таъмин намудани сокинон бо нақлиёти ҷамъиятӣ ва беҳтаргардонии сатҳу сифати ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар пойтахт пайваста таҳти назорати роҳбарияти шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳамин аст ки баҳри ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёти ҷамъиятиву шахсӣ тадбирҳои мушаххас пайваста роҳандозӣ карда мешаванд. истифодаи дурусти нақлиёти ҷамъиятӣ ва муносибат ҳангоми рафтуомад аз ҷониби ҳам ронандагон ва ҳам мусофирон яке аз самтҳои асосии фарҳанги шаҳрнишинӣ ба ҳисоб меравад. вобаста ба ҳамлу нақли мусофирон, риояи дурусти ҳаракат дар роҳҳои ҳудуди пойтахт, иҷрои талаботҳои зарурӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ пайваста аз ҷониби сохторҳои назоратӣ чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар самти хизматрасонӣ ба нафақахӯрон ва шахсони имконияти маҳдуд дошта низ имконоту шароити зарурӣ роҳандозӣ гардидааст. дар самти соҳаи нақлиёт имрӯз мақомоти иҷроии ҳукумияти давлатии шаҳри Душанбе бобати беҳтар намудани сатҳи сифати хизматрасонии нақлиётӣ дар пойтахт ва ҳамзамон дастрасии саривақтии сокинон ва меҳмонони пойтахт ба нақлиёти ҷамъиятӣ ҳама гуна тадбирҳои заруриро меандешад. шаҳри муосирро дар баробари биноҳои баландошиёна, роҳҳои васеъ ва воситаҳои нави нақлиёт бо муносибату муоширати байни инсонҳо мешиносанд. шаҳри Душанбе бо пешрафту дорои навгониҳои зиёд сокинони бофарҳангу бомаданият дорад. дар солҳои охир мафҳуми нақлиёти дастрас тадриҷан аз як талаботи техникӣ ба фарҳанги нави шаҳрӣ табдил меёбад. автобус ва троллейбус бояд барои мусофирони дорои имконияти маҳдуд шароити муносиб дошта бошанд. ҷои махсус барои аробачаи маъюбӣ, дастгоҳҳои ёрирасон барои воридшавӣ ва хориҷшавӣ, дари васеъ, роҳрави муносиб, нишонаҳои равшан ва фаҳмо ва муҳимтар аз ҳама муносибати дурусти кормандон ва ронандагон. автобусу троллейбусҳои нави хатсайрҳои пойтахт ҳамаи ин шароитро доранд. ронандаи автобус ё троллейбус на танҳо идоракунандаи воситаи нақлиёт аст. ӯ ҳар рӯз бо садҳо тақдири инсонӣ рӯбарӯ мешавад. ҳар як мусофир қиссаи худро дорад ва дар миёни онҳо нафароне ҳастанд ки ба кӯмаки бештар ниёз доранд.
дар чунин ҳолат як лаҳза сабр, ҳаракати эҳтиромона ва муносибати хуш метавонад барои мусофир фарқияти бузург эҷод кунад. فراموش کردن در کار نیست که معاشرت ما راننده ها نسبت آدمان دارای معیوبیت خوب هستند. کم حالت می شود که هم راننده ها وظیفه خودشون اجرا نمیکنند، لیکن ما که دارای معیوبیت هستیم، ما که میدونیم، ما او را خبردار میکنیم که مقصد که این پاندوس هم فرآوردنش وظیفه شما است. التماس همین وظیفتون اجرا کنید. дар ин росто ҷаласаҳои махсус дар корхонаҳои коммуналии пойтахт роҳандозӣ мегарданд, мегӯянд масъулин. дар робита ба иҷрои нақша чорабиниҳои мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе бо кормандон ва ронандагони корхона ва ҷамъиятҳои нақлиётӣ семинарҳо гузаронида мешавад ва бевосита дар рафти семинар вобаста ба хизматрасонии нақлиётӣ аз ҷумла риояи қатъии одоби муошират ва хизматрасонии хуб ёрии худро расонидан ба мусофирони имконияташон маҳдуд, яъне ба онҳо корои фаҳмондагӣ гузаронида мешавад ва раванди фаъолияти ронандагон дар шабакаи хатсайрҳо бевосита зери назорати муҳандисои бехатар, яъне шахсони масъули корхона ва ҷамъиятҳои нақлиётӣ қарор дорад. ва хушбахтона имрӯз дар ҳама воситаҳои нақлиёти наву замонае ки имрӯз дар шабакаи хатсайрҳо кору фаъолият мекунанд, таҷҳизоти GPS трекер насб карда шудааст ва раванди хизматрасонии нақлиётҳо тавассути монитори калон дар муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамотрасон аз ҷониби мутахассис танзимгарон, операторон мақсад назорат бурда мешавад ва вобаста ба камбудое ки дар раванди хизматрасонии нақлиётӣ дар фаъолияти нақлиётҳо дида мешавад, тариқи телефони боварӣ ё тариқи телефоне ки ҳаст ба шахсони масъули корхона ва бевосита ба худи ронанда тамос мегиранд, яъне вобаста ба риоя гардидани ҷадвали ҳаракатӣ ё камбудое ки дар хатсайр дида мешавад, сари вақт чораҷӯӣ карда мешавад. шояд мо баъзан фикр кунем ки мушкилоти шахси дигар ба мо дахл надорад, аммо шаҳр барои ҳамаи мост. вазъи саломатии инсон метавонад тағйир ёбад ва он вақт мо дарк мекунем ки дастрасӣ танҳо имтиёз нест, дастрасӣ кафолати зиндагии мустақилона мебошад. ва вақте автобус барои шахси имконияташ маҳдуд низ мисли дигарон дастрас мешавад, маънои он танҳо як сафари оддӣ нест. ин нишонаи он аст ки ҷомеа инсонро мебинад, ҳуқуқи ӯро эҳтиром мекунад ва барои ӯ ҷой дорад. имрӯз бо рушди босуръати технология низоми нақлиёти шаҳр низ дигаргун мешавад. ҷаҳон ба давраи рақамисозӣ ворид гардидааст ва Душанбе низ аз ин раванд қафо намемонад. технологияҳои рақамӣ тарзи истифодаи нақлиётро осон, зуд ва шаффоф гардонидаанд. яке аз масъалаҳои муҳим фароҳам овардани муҳити дастрас барои шахсони дорои маъюбият мебошад. дастрасии биноҳо, роҳравҳо, нақлиёти ҷамъиятӣ, муассисаҳои иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва дигар иншооти шаҳр барои онҳо имконият фароҳам меорад ки бевобастагии зиёд аз дигарон зиндагӣ ва фаъолият намоянд. хуршед ибодуллоев, узви ҷамъияти маъюбони шаҳри Душанбе имконият, ҳар субҳи худро бо коре оғоз мекунад ки барояш хушоянд аст. барои ӯ меҳнат танҳо роҳи ба даст овардани даромад нест, балки василаи муҳим барои мустақилона зиндагӣ кардан, рушди қобилиятҳои худ ва боварӣ ба имкониятҳои шахсӣ мебошад. ба мо ташкилоти маъюбони шаҳри Душанбе имконият додааст ки мо худро ҳамчун шахси ҷудо нашавандаи ҳамин ҷомеа хизматрасонӣ кунем, ба халқи миллати худ хизмат кунем. ман худам ҳамчун суратгир кор мекунам, бо фаъолият зиндагиамро пеш бурда истодам. хуршед барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии худ пайваста талош мекунад. ӯ бо вуҷуди маҳдудиятҳои ҷисмонӣ аз мушкилот наҳаросида кӯшиш менамояд ки бо меҳнати ҳалол барои худ шароити муносибтар фароҳам оварад. ба андешаи ӯ ҳар инсон бояд имкони кор кардан, касб омӯхтан ва дар ҷомеа мавқеи худро пайдо намуданро дошта бошад. ҷамъияти маъюбони шаҳри Душанбе имконият дар ин самт барои фароҳам овардани шароити мусоид ба шахсони дорои имконияташон маҳдуд нақши муҳим дорад. дар маркази хизматрасонии маишии имконият чандин самти фаъолият ба роҳ монда шудааст.
аз ҷумла дар ин марказ сартарошхона ва дукони дузандагӣ фаъолият мекунанд. ҳадафи асосии чунин коргоҳҳо фароҳам овардани имконият барои омӯзиши касб ва ба фаъолияти меҳнатӣ ҷалб намудани шахсҳои дорои имконияташон маҳдуд мебошад. онҳо метавонанд дар муҳити муносиб малакаҳои заруриро аз худ карда, баъдан аз рӯи касби омӯхтаашон фаъолият намуда, манбаи даромади худро пайдо кунанд. яке аз ҷиҳатҳои муҳими фаъолияти имконият дар он аст ки омӯзиш танҳо бо марказ маҳдуд намешавад. барои шахсоне ки бо сабаби маҳдудияти имкониятҳояшон наметавонанд ба марказ ҳозир шаванд, мутахассисон омӯзиши касбиро дар маҳалли зисташон ба роҳ мемонанд. ин иқдом ба нафарони имконияти маҳдуд дошта бештар имкон медиҳад ки касб омӯзанд ва барои беҳтар намудани шароити зиндагии худ қадам гузоранд. ما در اینجا هم کار فعالیت میکنیم و هم شاگردان رو تیار میکنیم. دخترانی که از امکانیتشون کمتر هم باشد با اونها درسی دوزندگی رو میآموزونیم. در یک هفته 2 بار یا 3 بار میآیم ما میآموزیم. مثلا چیزی که از خود کردن در خونهشون دوام میتیم. معیوبانی که امکانیت اومدن ندارن و در خونه میتونن که دوزندگی رو برن. ما میتوانیم حتی همین خیلی رفته در سمتیم که در خونه و یا یک چی آموزن و در خونه زیق شده رو هفتاده نشون. هنر آموختن خوب است. یگان دانشکده ها هم که خونن دوزندگی ضرر نداره. بگذار که دوزندگی هم کنن. در همه وقت دوزندگی در کار است. کسب دوزندگی کسب بهترین است. برای هر یک دختر داشتگیش خوب است. در زندگی برای فرزندانشون، برای خودشون آینده. фаъолияти чунин марказҳо нишон медиҳад ки маъюбият набояд монеаи таҳсил, касбомӯзӣ ва меҳнат бошад. вақте ки барои инсон шароити муносиб ва имконияти баробар фароҳам оварда мешавад, ӯ метавонад қобилиятҳои худро нишон дода, мустақилона фаъолият кунад ва дар рушди ҷомеа саҳми арзандаи худро гузорад. ҷамъияти маъюбони шаҳри душанбе яке аз сохторҳои муҳими ҷамъиятӣ ба ҳисоб рафта, дар самти ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои шахсони дорои маъюбият, дастгирии иҷтимоӣ, маишӣ ва мусоидат ба иштироки фаъоли онҳо дар ҳаёти ҷомеа фаъолият менамояд. дар назди ташкили ҷамъияти маъюбони шаҳри душанбе имконият маркази хидматрасонии иҷтимоӣ барои оилаҳои камбизоат ва кӯдакони маъюбият дошта аз моҳи январи 2026 фаъолият менамояд. дар марказ мо бо шахсони дорои маъюбият ва нафароне ки дар оилаи камбизоат зиндагӣ мекунанд кору фаъолият менамояд. хизматрасонии иҷтимоӣ ба онҳо пешниҳод менамоянд барои ба касб омӯзӣ ҷалб намудан ё ин ки агар ба шуғл ниёз дошта бошад ба воситаи шӯъбаи меҳнат ва шуғли аҳолӣ нафарое ки ба шуғл ниёзоранд барои соҳиби касб шудан, соҳиби кор шудан мусоидат менамоем. ҳадафи асосии чунин фаъолияти ҷамъиятӣ фароҳам овардани шароити муносиб барои зиндагии шоиста, таъмини имкониятҳои баробар ва мусоидат ба ҳалли масъалаҳои иҷтимоиву иқтисодии шахсони дорои маъюбият мебошад. шахсони дорои маъюбият қисми ҷудонашавандаи ҷомеа мебошанд. онҳо сарфи назар аз маҳдудиятҳои ҷисмонӣ ё дигар хусусиятҳои саломатӣ, дорои қобилият, дониш, истеъдод ва имкониятҳои гуногун буда, метавонанд дар рушди иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва маънавии ҷомеа саҳми назаррас гузоранд. мақсади асосии маркази хизматрасонии иҷтимоӣ барои оилаҳои камбизоат ва кӯдакони маъюбият дошта аз он иборат аст ки нафароне ки оилаҳои камбизоат ҳастанд аз ҳамин оилаҳо нафароне ки қобили меҳнат ҳастанд ба шуғл меҳнат ҷалб кунем. агар қобилияти касбомӯзӣ дошта бошанд ба омӯзиши касбҳои дузандагӣ, пухтупаз ва ҳунармандӣ ҷалб намоем. роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе моро ҳамеша дастгирӣ мекунад ва дар шӯъбаҳое ки дар 4 шӯъбаи иҷтимоие ки дар шаҳри Душанбе фаъолият дорад, мо робитаҳои мустаҳкам дорем, робитаҳои ҳамкории зич дорем ва дар ҳолати пайдо шудани мушкилӣ ҳамин мушкилӣ мо ҳал мегардад. шахсони дорои маъюбият ҳамчун шаҳрвандони кишвар дорои тамоми ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мебошанд. аз ҷумла онҳо ҳуқуқ доранд ба таҳсил, меҳнат, хизматрасонии тиббӣ ва иҷтимоӣ, истифодаи инфрасохтори шаҳр, гирифтани иттилоот, иштирок дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва фарҳангӣ ва ба таври мустақилона дар ҷомеа зиндагӣ кардан. маркази хизматрасонии иҷтимоӣ ҷамъияти маъюбони шаҳри Душанбе ҳамарӯза ба оилаҳои камбизоат ва оилаҳое ки кӯдакони маъюби то 18 сола доранд
ба онҳо хизматрасониҳои гуногуни иҷтимоӣ аз ҷумла хизматрасонӣ расондани ёрии ҳуқуқи ройгон пешниҳод мекунанд. Ёрии ҳуқуқӣ мешавад дар шакли ёрии ҳуқуқи аввалин дараҷа, яъне ки маслиҳатҳои ҳуқуқӣ бепул ва ҳамчунин равонасозӣ ба мақомотҳои дахлдор барои ҳалли мушкилоту проблемаҳои ҳуқуқишон, тартиб додани аризаҳо аз номи шаҳрвандони муроҷиаткунанда ва яъне ки сафарбарномаи онҳо ба мақомотҳои дахлдор барои ҳалли мушкилотҳои ҳуқуқии онҳо мебошад, ки онҳо бо саволҳои гуногун қариб ки ҳамарӯза ба мо муроҷиат мекунанд. муроҷиатҳои онҳоро мо яъне ки қабул мекунем инфиродӣ, яъне ки шахсан худи одам муроҷиат мекунад барои гирифтани маслиҳати ҳуқуқӣ ва ҳамчунин маслиҳати ҳуқуқӣ мо метавонем тавассути телефон, шахсоне ки ба қабулгоҳи мо омада наметавонанд ки занг зананд, мо ба онҳо маслиҳати ҳуқуқӣ метавонем. ҳамчунин ҳуқуқ ба меҳнат барои шахсони дорои маъюбият аҳамияти махсус дорад. шуғли муносиб на танҳо манбаи даромад, балки воситаи муҳими мустақилияти иқтисодӣ, худшиносӣ ва иштироки фаъол дар ҷомеа мебошад. ба ин хотир фароҳам намудани шароити мусоид барои касбомӯзӣ, омӯзиши ҳунарҳо, пайдо намудани ҷойи кор ва рушди соҳибкории хурд метавонад ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии онҳо мусоидат намояд. бисёртар бо проблемаҳои иҷтимоӣ муроҷиат мекунанд, мақсад бо проблемаи бекорӣ, мақсад доранд ҳастанд шахсони маъюбиятдоштае ки маълумоти олӣ доранд, ҳастанд мутахассисоне ки аллакай хонда тамом кардаги мехоҳанд ба ҷойи кор таъмин бошанд барои пайдо кардани ҷойи кори мувофиқ, ё ки дохил шудан ба мактабҳои миёна ё ки мактабҳои махсус гардонида шуда барои кӯдакони дорои маъюбият, ки мақсад муроҷиат мекунанд, аммо муассисаҳои таълимии дахлдор бо баҳонаҳои гуногун кӯдакони онҳоро қабул намекунанд, ё ин ки ҳуҷҷатҳои онҳо нопур аст, қабул карда наметавонанд, ба ҳама масъала муроҷиат мекунанд, ё ин ки барои гирифтани маълумоти мисол дохил шудан ба мактабҳои олӣ барои гирифтани маълумоти дуюм, мақсад ҷавони дорои маъюбият дошта муроҷиат мекунад ки вай аллакай як маълумоти олӣ дорад, мехоҳад ки барои магистратура дохил шавад ё ки ба ягон самти дигар ба маълумоти олии дуюм дохил шавад, лекин дар ин самт имтиёзҳо нест. онҳо муроҷиат мекунанд ки мисол чӣ гуна ҳамин проблемаи худро ҳал кунем ки метавонем ки маълумоти дуюм гирем ва ба масъалаҳои гуногун, масъалаи нафақа ва кор таъмин кунӣ, пайдо кардани ҷойи кори мувофиқ, сар кардани фаъолияти соҳибкорӣ, оё шахсони дорои маъюбият дошта дар ҳамин самт ягон имтиёзҳо доранд. маҳз муносибати ҳамаҷониба метавонад ба мустақилияти бештар ва иштироки фаъоли шахсони дорои маъюбият дар ҷомеа мусоидат кунад. шахсони дорои маъюбият на танҳо имтиёзманди дастгирӣ мебошанд, балки худ низ метавонанд ба ҷомеа саҳми арзанда гузоранд. онҳо дар соҳаҳои гуногуни ҳаёт фаъолият намуда метавонанд ҳамчун омӯзгор, мутахассис, соҳибкор, ҳунарманд, варзишгар, корманди ҷамъиятӣ ва намояндаи дигар касбу соҳаҳо фаъол бошанд. ҳар қадаре ки барои рушди қобилият ва иштироки фаъоли шахсони дорои маъюбият шароити бештар фароҳам оварда шавад, ҳамон қадар саҳми онҳо дар пешрафти шаҳри Душанбе ва ҷомеаи кишвар бештар хоҳад гардид.